ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. Шаҳроинар касе ки дар канали мо нав омадгай, салом ва дуруди хидмат як бор дига баъри шумо мерасонам. имрӯз мошинҳо қабул кардагиам ростияб мошинҳои хуб, яъне ки дар талаботи чунҷову сину солшон хубай бародаро. Мошинаҳо ҳаст, Daewoo Nexia ҳаст, Mercedes-Benz C-Class ҳам ҳаст, Opel Astra F ҳам ҳастай бародарои азиз. Хулас мошино табдили шумо. Барои реклама метавонед ки ба мо муроҷиат кунед бародарои азиз. Баҳри ҳамин қадар меҳнатҳои мо бародар, база як дона лайк дареғ надор, подписада сара зер ки дар канали ма обуна ша ва аз навори имрӯзаи мо бохабар бошед дӯстони азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, бор ба бисморо ба Тоҷикистон ҳаракат мекунад. касоне ки бор дорен, марҳамат тезтар роӣ кунен, успед када акамон ҳаракат ба Тоҷикистон кадеста. тамоми ватсапе ки мондагиам, рақамҳои ватсапи шаҳриёрай дар тамоми шаҳрҳои Россия студентский билет мекунам. ана зан мард син сол умуман фарқ надорад, одами боваринокай марҳамат кунен, бинависен дар инак ба эълони якми имрӯзамон мегзарем бародарҷоно. эълони якмон Opel Astra F соли 1994 дар ноҳияи Ҷайҳон. нархш 38000 сомон мега, бензин плюс газа, объем моториш 1.6, коробкаш механика. рақамаш охирш 7031 метавонед ки занг бизанед. WhatsApp ҳам ҳаст, ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дора бародаро. коробка ходовои ҳамаш 100%. кадом мехараш мега ош мақсад. мошина биё мега ай пешик бин ва боз савдо мекунем. иҷода ҳози каротки видеошам мондагием бародарои азиз, марҳамат инахитон тамошо кунед. моторшам тоза краскашда гап надорам. дарун салоншам беҳтарин будааст. инахитон бинен давом. ба эълони дуюмон мегзарам дӯстони азиз. эълони дуюмон Daewoo Nexia солаш 1995. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародари азизмон мега ки нархша 20000 сомонӣ. бензин плюс газай, кузоваш седан дӯстон. объем мотораш 1.6, коробкаш механика. рақамаш охириш 4229. метавонед ки WhatsApp ҳам ҳаст, ҳам дастӣ, метавонед ки муроҷиат кунед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка звер, ходовоиш зур. ягон ҷош варид кардагӣ надорад мега. кондитсионера моторш нест. хулоса мошин хар боши агар мега занг за боз муомила дора бародари азиз. ина ай поён ҳам капотиш мақсад ягон ҷош пусидагӣ надора мошин. вроди айбкашам ина хуб. марҳамат рақамҳои мошин 6097, рақамҳои дастиш 4229. метавонед ки шумо занг бизанен, боз муомила кунед дӯстони азиз. ина марҳамат 95 сол Daewoo Nexia имрӯзамон 20000 сомонӣ мега.
маъқултон боша бирен занг бизанен ҳатман айноми канали Авто ТВ. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем бардорҷоно. Эълони сеюмонан Daewoo Nexa ака нигоҳ кунед. ира солиш 2010 май ҳолат соза дар бохтар яъне ки Қурғонтепаи имрӯзаи хидмат. нархша акамон мега 15000 сомонӣ, бензин плюс газ аст, кузовиш седан. вроди даруншам бад нест, тоза чотка, ай беруншам хуб. газ, бензин, кузов седан, аби моториш 1.6 бардаро, коробкаш механика. рақамаш 22-24 метавонед ки шумо занг бизанед, ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ. мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад. ба дили пор гуфтесам мега ҳамсои боша. состоянияш биқаги мошин соза, мақсад срочно сум дар кор шида мега барои ҳамин фурӯхтании мошина. ина бардарои азиз муомилаи хуб дора мега. мақсад касе муомилаи хуб куна агар солиш кӯҳна нест, ягон ҷош пуседагӣ нест. мақсад ҳолати мошин хуб аyd, ҳолати техникиш нағз аyd. агар маъқултон боша марҳамат бинешидантон. ба эълони чорми имрӯзамон мегзарем дӯстони азиз. эълони чорумон Mercedes E104 ки соли 1990 ака эълона мехонам хуб гӯш кунед. дар ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки московски имрӯзаи худмон нархша 17000 сомон мега. 1990 сол 17000 сомони Mercedes. сӯзишвори салерка, аби моториш дейрона, коробкаш механика дӯстон. рақамаш метавонед ки 3702 WhatsApp дора якамон, метавонед ки занг бизанед. ака гӯш кунед. мошин мотор кадагӣ ҳолати хуб қарор дорад. ҳамаи расходаша кадаги мавжа мега. дар давоми дар даромади мошин яъне ки расход кадагим барои мошини хидмат, барои хидм кадамаша мега ва пераворот шид ҳаёт ҳамиқа зарурат шидестай ки ҳамин мошина фурӯхтаниам. дар 100 километр расходаш 5 ёки 6 литр салярка меравад дар 100 километр. ина марҳамат бародаро. хадавои ай дига хадавои мошинода созай, самаи мошини хадавоя мега байни ҳамин мошинода. марҳамат вариантҳои алишира ҳам мебинем мега бародаро. агар маъқултон боша алиш ҳам мешава, фурӯхта ҳам мешава бародарои азиз. Mercedes E140 солаш 1990 дар ноҳияи ҳамадонӣ московски имрӯзамон 17000 сомонӣ. ба эълони панҷими имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони панҷумон боз Mercedes Benz C-Class Inch солаш 1994 яъне ки 1994 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дарони мошина ҳам тоза ай беруншам чотка бад нест. 40000 сомон мегаи бародармон, бензин плюс газ, кузов седан, аби моториш 1.8, коробкаш механика. рақамаш охириш 4630 метавонед ки ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ дора, метавонед ки зангш бизанед дӯстони азиз. мошин дар ҳолати хуба мега, 4 балон нав краскаш, соз хадавоиш 100%, салонам тоза ака мега, ҳуҷҷат надора ҳамин қадар. занг зане мега савдо меша. вариантҳои алишишани мебинем дӯстони азиз. ина марҳамат боз Mercedes. дар комментария агар бовар кунед комментон паршид мега ки ака мон Mercedes мон. мо гапи шуморо дар замин намонем. ягон блогерда муроҷиат накунем бародаро, метавонед ки мошини фурӯшаи хона боша фарҳандора ба мо муроҷиат кунед. ба эълони шашми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони шашмон ВАЗ 2115. комментам да ВАЗ бисёр шид. мақсад бародарои худмон муҳоҷиро бисёртар сухан карданд. габи муҳоҷироро дар замин намонем. ВАЗ 2115 солаш 2005 нигоҳ кунед. дронш салонш вроди бад нест, айберашам чотка бад нест. нархи 21000 сомон мега, боз муомила дорад. бензин плюс газ, бензини холӣ бахшиш, кузов седан, аби моториш 1.6, коробкаи механика. рақамаш охириш 7711 метавонед ки ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ зангш бизанед. мошин дар ҳолати хуб қарор дора бародаро. транзита мега солона, яъне ки документ я надора. рақамаш транзит солона, документ надора. ягон дардам надора мега. савдо дар назди мошин бародаро. ин агар маъқултон шида боша, метавонед ки рафта мошина ай пеш бибинем бародарои азиз. ба эълони ҳафтуми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони ҳафтумон ВАЗ 2110 нигоҳ кунед. ҳам хел мошин тоза кай ки чотка. ВАЗ 2110 солаш 2005 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар шаҳри Рижд рафт, дар раҳи Рижд рафтагай. холи бензинай, кузови яъни седан, салонош бад нест,
ай пеш ай салонои ақибам созай бародаро. Яде моторошо нигоҳ кунед чӣ хел тоза. Рақамш охири 6609 метавонед ки занг бизанед. Мошин 100% мега, ягон камбудӣ надора, мотор коробка ходовой чёткия, салоншам бад нест. 4 дар центр замок, 4 трезаш электропакет, система музикаоша бубу зури бадай мақсад ки ягон камбудӣ надора. Ина марҳамат бар телани мега, яъне ки ба воситаи телефонам метавонед ки муроҷиат кунед, яъне ки суҳбати хидматам боз метавонед давом медиҳед ба воситаи телефонӣ. Занг бизанед. Марҳамат дӯстони азиз. Дӯстон, бародарон, подписчикои муҳтарам, баҳри ҳамин қадар меҳнатҳои мо як дона лайка дареғ надор. Подписатсияро зерка ва дар канали мо обуна шуд дӯст. Касе ки мисли ҳамин инсонҳо, мисли ҳамин бародаронмон, агар хона дора, мошин дора, замин дора, фарқ надора дӯстон, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. 905178052 WhatsApp ҳам ҳаст, Telegram ҳам ҳаст. Метавонед ки яъне ба мо муроҷиат кунед. Рақамҳои дигармон +990 970 31 37 37 рақамҳои тоҷикӣ. Метавонед ки ҳамидам WhatsApp ҳам ҳаст, ҳам Telegram, ҳам имо ба мо муроҷиат кунед. Ташаккур ки то ҳамин дам ба мо будед дӯстон, моро пайгирӣ кардем. Гапто надорам. дастгири шумо пешравии кори мо ҳаст. дар паноҳи худо бошен то наворҳои оянда дӯстон. паноҳтон ба худо.